ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудо ТЖ ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардои азиз созаен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз числа 29 январи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 112 сомонӣ. 1000 рубл 112 сомонӣ будай дар ҳамин числа бардои азиз. Дар имрӯза видео магазини фурӯширо гап мезанем. хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона кам бардои азиз қабул кардагием бо нархи арзон. марҳамат бардои азиз, видео камтар дрозай то охири видеоро тамошо кунед. хонаҳои арзон гарини бисёр роӣ кардагиан. ин видео хулосаи дига видеоҳом фарқ мекунад. ба ҳазур то охири видеоро тамошо кунед. дар канал подписатсия кунед бардои азиз. ке ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Анака рафтем устоста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бардои азиз. ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳамин кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. нархи граница бардои азиз гарини арзон шудагиай. фақат шумо бардои азиз ҳамин рақамҳо да занг бизанед. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. нархи граница гарини арзон шудаги дӯстони азиз. занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам, ба шумо скидка мекунам. бадруи азиз, мо навора сар мекунем. ҳана даётон бигирем ки шумо канали Саудо ТЖ-ро тамошо кардесен, яъне ки бачаи очкидора. хеле канал дар YouTube яктай бадруи азиз Саудо ТЖ бачаи очкидор. бадруи азиз, як хонаи арзон қабул кардем аз ноҳияи дӯстӣ пешина ҷиликул дӯстони азиз бо нархи арзон. бози ҳамаи маълумотро барои шуморо гап мезанем бадруи азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ пешина ҷиликул участка қабодиён гуфтагиай. ана ноҳияи дӯстӣ пешина ҷиликул участка қабодиён. маълумотро дар рӯи экран нависагим дӯстони азиз. 8 сотиқ заминай ана 3 дар хона кардагӣ, як тапчанам дора. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, як тапчан доштаи дӯстони азиз. ана ремонташ миёна мега, овсуч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100% будай, ошхона, аловхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ дӯстони азиз. ана мактаб, магазин, балниса, масҷид наздикай. бадруи азиз, мақсад ана чӣ хеле ки гуфтем, мактаб, магазин, балниса, масҷид наздик будай. нархи хонара 350 000 сомонӣ мега. 350 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагим бардруи азиз. ана касе ки мисол моро ай TikTok тамошо мекунед, бардруи азиз, маълумоти ҳамин хона дар поёни ҳамин видео ҳастай. бардруи азиз, ана марҳамат метавонед ки занг бизанед, номерои телефонош ҳастай, дар ин рақамҳо мисол WhatsApp ҳам доштай. 350 000 сомонӣ ба пули русӣ 3 миллиони 130 000 рубл мешидай. 3 миллиони 130 000 рубл ба пули тоҷикӣ ана 350 000 сомонӣ дӯстони азиз. номерои телефонош ҳастай бардруи азиз. масъалаи сумушқатӣ бо Саудо мешава, метавонед ки занг бизанед, бигӯед ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам, ба шумо мисол барои нархиш арзон мекунам. марҳамат бардои азиз, видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед. магазини фурӯшӣ ҳастай, мисол як ана дарахт мебара, урам гап мезанем, барои печка мисол дарахт мебара, урам гап мезанем. хулоса видео дрозай, то охири видеоро тамошо кунед. метавонед ки якара занг бизанед, хонаи арзонша аз ноҳияи дӯстӣ пешина ҷиликул бихаред. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. аз шаҳри душанбе хона дорӣ ва не ки намедонӣ ки кӣ да бифурӯшӣ. ина бардои азиз як клиент ёфтем. марҳамат гӯш кунед. яка дар шаҳри душанбе тарафи зарафшон пеши мошин бозор пушти бозори корвон хона дар корай то 180-200 000 сомона боша мехара. мактаб саддикаш наздик боша. бадруи азиз, чӣ хеле ки гуфтем 180-200 000 сомон да хона мехара. ҳозираш дар наличи 100 000 сомонӣ дора, мондагиша ҳар моҳ меспорам мега. бардои азиз, номерои телефонош ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp дора. касе ки мисол ҳамин ҷои гуфтагим хона доред, метавонед ки ҳамин якада занг бизанед.
бардруи азиз, касе ки тамошо кардесем, барои пешравии мо як дона лайки бепила биҷиқен. бардруи азиз, яка дар ноҳияи ҷайҳун пешина қимсангир территорияи гулшан ана ба араи бензапила дарахт мебара. бардруи азиз, дарахт майда мекуна, дарахт мебара, мисол барои печка чӣ намуде ки мисол биген ҳамхел дарахта мебара метатона. ва бардруи азиз, дарахта мега чапа мекунам. ана бардруи азиз, чанд сол шуд ки мега даҳами корум. бардруи азиз, бори дигар такрор мекунам ки дарахт майда мекунам, мисол дарахт мебара, чени печка бугӯ, чени печка мебара, чӣ намуде ки мисол дар кор шава ҳамон хел дарахта мебара, шумода мисол ана ба араи бензапила майда мекуна мета. ва бардруи азиз, дарахтам чапа мекуна. мега нарх дӯстони азиз, ана як бакш 30 сомонӣ. мақсад ами баки бензапилаша заправка мекуна, як бакш 30 сомонӣ будаи. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардруи азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. дар ин видео квартира ҳам ҳаст. бардруи азиз, то охири видеоро тамошо кунед. бардруи азиз, ҳавлии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ, пешина Калхозобод, тарафи стансия қишлоқи Ҷугиё. 5 сотиқ замине бардруи азиз, овсвеч мега дар пешай, ҳуҷҷатош 100% сертификат ҳам дора. мактаб, магазин, масҷид бардруи азиз наздикай. нархи ҳавлии фурӯшира 65 000 сомонӣ мега. бардруи азиз, маълумотша дар рӯи экран нависагим. касе ки мисол моро тамошо кардесен ай TikTok, маълумоташ дар поёни видео мешава. нархи ҳавлии фурӯшӣ 65 000 сомонӣ. ба пули рӯси чанд қамеша дар рӯи экран нависагим. номерои телефонаш бардруи азиз WhatsApp ҳам дора. метавонед ки занг бизанед. бардруи азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. марҳамат, як мағозаи хӯроквориро гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. бардруи азиз, мағозаи хӯроквориро мехарӣ, мақсад сразу кора сар мекунӣ, ягон расход надора. бо диққат гӯш кунед, маълумотша гап мезанам. мағозаи хӯрокворӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. бо тамоми чизе чораш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, плюс сета халаденӣ, камераҳои назоратӣ. магазин бардруи азиз тамоман расход надора. ҷои гарячидай бардруи азиз, ҷои гарячия, мисол автосервис, мойкаи хечизо наздикай, складам дора. квадратш бардруи азиз беҳад калонай, қариб 100 квадрат дӯстони азиз, мегирӣ фақат савдо мекунӣ. ҳамаи борош бардруи азиз қатъия, мисол ҳамаи боре ки дидесен ҳамин борош места, ҷош арендай. бардруи азиз, нархи мағозаи хӯроквориро 300 000 сомонӣ мега. ҳамаи борош қатъи дӯстони азиз, ба тамоми чизе чораш, хеле ки гуфтем камераҳои назоратӣ, плюс сета халаденик, чизе ки дар видео дидесем бардруи азиз, ҳамаш меиста, ҷош арендай. нархи магазин бардруи азиз 300 000 сомонӣ бо савдо мешава. ва соҳиби мисол ҳамин магазин гуфтагӣ, яъне ки соҳиби ҳамин мағоза гуфтагие ки ягон хона дар ноҳияи рӯдакӣ ё шаҳри Душанбе боша, алиш мекунам. бардруи азиз, номерои телефонаш ҳастай. ана барои маълумоти бештар метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. марҳамат, дӯстони азиз, метавонед ки мағозаи хӯроквориро аз ноҳияи рӯдакӣ ана бо нархи арзон мисол бигирен, кора мисол сар кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. марҳамат, гӯш кунед. бардруи азиз, як хонаи арзони дига мо дар рӯи кардагиан ай шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед, ҳамаи маълумотша гап мезанам. нархи беҳтарин айне ки нархшам гарини арзон гуфтисай. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. фаҳмидане бардруи азиз, хона дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ. монтажш кардагие мега, шкатурш кардагӣ, кухни, баня, ҳоҷатхона дора. овсвеч мега ҳастай, гирди хона маҳкам кардагӣ. дӯстони азиз, дар трезош часпондагӣ, хеле ки дар видео десен. дӯстони азиз, дар трезош часпондагӣ тайёрай. ҳуҷҷат дора. болои хонада мега 2 куб тахта дора. мисол касе ҳамин хонаро бихара, аммо 2 куб тахта падарка. бардруи азиз, нархи хонара 145 000 сомонӣ мега. 145 000 сомонӣ. ба пули русича мисол чанд қамеша дар экран нависагиам.
бадруи азиз номерои туристон шамастай номерои россияшда ватсап дора. марҳамат дӯстони азиз, метавонед ки занг бизанен, ана хонаи арзонаи шаҳри ваҳдат бихарен. бигӯен ки номерои канали Саудот ТЖ бачаи очкидор гирифтам. бардруи азиз, апашко агар фуратон ки видеои нави шумо да барава, дар ҳамин поён даку кнопкаи подписатсия номро биҷиқен. Тамом. Ке ки мисол ман видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. марҳамат бардруи азиз, як хонаи арзони дигар аз ноҳияи Рӯдакӣ гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши Ленинский район, пеши маршруткаҳои 45, заминои нав. 6 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти хонаҳо замонавие дӯстони азиз. ремонтша нав кардагие мега. Овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатоша бо маслиҳат гуфтагиай, баня, ҳоҷатхона, кайлдор, веран дора. ба чизи чораш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. қолин, диван, холодильник, стиральни машина. хулоса дӯстони азиз, бисёри чизҳош меиста мега. нархи хонара 280 000 сомонӣ мега. 280 000 сомонӣ. бардруи азиза, мегзарем ба 8 элони имрӯза. марҳамат гӯш кунен, як хонаи арзона аз ноҳияи Варзоб гап мезанем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Шафти Миҷгон гуфтагиай. 4 сотиқ заминаи бардруи азиз, хонаи фасони хушрӯ, мақсад ана 4 сотиқ замин, ҳамагӣ 9 дар хона дора мега. ремонти хонаҳо миёнай ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам кардагиай дӯстони азиз. ана нархи хонара 900 000 сомонӣ мега. 900 000 сомонӣ. дӯстони азиз, агар занг бизанем, бигӯен ки номерои канали Саудот ТЖ гирифтам, бо як муомила мекунем мега. бардруи азиз, номерои телефонашда ватсапам дора, метавонед ки занг бизанен. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, якум микрорайон. бардруи азиз, касе ки мисол шаҳри Истиқлола намедона, ана шаҳри Хуҷанд 33 километр дур будай. ана дӯстони азиз, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 47 метри квадратӣ. ремонти квартира миёна гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана духонагаи фурӯшӣ дар ана шаҳри Истиқлол, пешина Табошар, аз шаҳри Хуҷанд 33 километр дур мебошад. нархи квартира дӯстони азиз 130 000 сомонӣ мега. 130 000 сомонӣ. арзон мекуна намекуна навистагӣ нест. касе харидори аниқ бошен, числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақтар боша, метавонен ки занг бизанен. бардруи азиз, бисёрро мегӯм ки числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақтар боша, ба занг бизанен. барои чӣ гапа мегӯм ки бардруи азиз, бисёрро мисол тамошо мекунен, подписатсия намекунен. мумкин ки ҳамин видеои мара мисол ана 6 моҳ пас тамошо кунен ё 3 моҳ пас тамошо кунен. мисол уже занг мезанен ки мисол квартираро фурӯхтагиай ё хонаша фурӯхтагиай ё мисол мошинша фурӯхтагиай. барои бардруи азиз, апашко ана оқа вақти шуморо намегирен, ин поёнда кнопкаи подписатсия ки онамуро биҷиқен. вақте ки он кнопкаи подписатсияро ҷиқиден, зангулача мебурад, зангулачаро бологӣ дамонен, ке ки мисол ман видеои нав дар YouTube мондам, сразу телефони шумода мерава, ҳамин интернетон гирон боша, сразу телефони шумода уведомление мерава, ана медроен, якмин шида видеои мара тамошо мекунен. ханам хеле бардруи азиз, ин рақамҳои телефони май, фақат дар ин рақамҳо бардруи азиз ватсап дорам, метавонед ки ягон мошинаи, хонаҳай, квартира ё мисол ягон чи дигар барои реклама дошта бошен, метавонед ки танҳо дар ватсап равон кунед. мо дар видеои оянда насиби иншоалло чизе ки мо дар равон мекунем, мо рекламаш мекунем. ва бардруи азиз, дастгири моро фаромӯш накунем. барои дастгири мо як дона лайки бепала биҷиқен ва дар комментиара бинависен ки Саудот ТЖ беҳтарин видео. немқа дастгирӣ кунем бардруи азиз, бо мо хеле хурсанд мешем. ана видеои нав мисол барои шуморо пешкаш мекунем. то видеоҳои оянда дӯстони азиз, худованд мо ва шуморо нигаҳбон боша. хаяка.
Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.